Салом алейкум, биродарои азиз. Ба бисмиллоҳ илоҳо тез кун неши забонамро, ба раҳмону раҳим нусрат қарин гардон даҳонамро. Суханро сар кунам аз мағзи ҷонам барои дӯстони меҳрубонам. Салом алейкум, биродаро, хоҳарои азизу меҳрубон. Иҷозат бидиҳед, бо камоли эҳтиром ҳамаи шуморо ба иди қурбон табрик гуфта, аввало аз ҷониби ӯ худованде ки мову шуморо банда ҳаст кардааст, хушиҳои зиндагӣ, муҳаббати илоҳӣ бигзор дар дили мову шумо мустаҳкам бигардад. Худованди карим аз раҳмати худаш, аз раҳмати ҳабибаш Муҳаммади Мустафо саллаллоҳу алайҳи олиҳи васалам бо насибу рӯзӣ бигардонад. Аллоҳумма салли ало сайидино набиина шафиина мавлана Муҳаммадин вала кулли асҳоби аҷмаин برحمتک یا ارحم الراحمین. خداوند گذشته های ما و شما را مغفرت کنه. با سلام و درود و بی پایان، حاجی شیر محمد، ای ملک غریبی. زنده و جاویدمان هر کی نکو نام زیست، که از عقبش ذکر خیر زنده کند نام را.